Audio Jungle. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як сайти пулкоркунӣ нишон метиҳам ва ай ҳамин сайт пула чӣ хел синимат карданша нишон метиҳам. дар ин сайт пулкоркунӣ хеле осон ай, просто дар шумо реклама мебияд, шумо рекламае мебинед ва закрита мекунед. барои ин шумода сум метиҳад. дар бораи ҳамин сайти пулкоркунӣ ман ду видео карагиём. касе мехоҳад видеоурокша тамошо кунам ва дар таги ҳамин видео ва дар комментария силкаи ҳамин видеоҳоя мемонам, дураен тамошо кунед ва сум кор кунед. ҳозир боша медароем ба программа ва финанси. чӣ хеле ки мебинем ман $5.5 кор карагиём. чӣ хеле ки дар аввал гуфтам ягон мушкилӣ надорад дар ин сайт пулкоркунӣ. вақте дар шумо реклама мебияд, шумо просто рекламае мебинед ва закритӣ мекунед, тамом. барои ин шумода сум метиҳад. ва ҳозир бошад ҳамин $5 ки ман кор карагиём, тарзи синимат карданша нишон метиҳам. дар вебмани кашилок мегирем ва шумо мебинед дар ҳақиқат сума метиҳад ё не. барои ин медароем аввал вебмани кашилок. чӣ хеле ки мебинед дар вебмани кашилок ман 0.61 сент дорам. медароем ва чӣ хеле ки мебинед 0.61 сент дорам. номерои кашилокма копировать кара мегирам ва аиҷа мебуроем. бародаро барои сума синимат кардан ай программаи Globus Mobile через программаш намеша, барои ҳамин через сайт дуромада бояд мо сума синимат кунем. барои ин медуроем Google Chrome ва сайти Globus Mobile медуроем. чӣ хеле ки мебинед дар программа чанд долларе ки нишон дод, дар инҷаам ҳамон сум ва барои синимат кардан финанси медуроем ва баланс интихоб мекунем ва дар инҷа бошад поёнтар мебием. чӣ хеле ки мебинед перевести средства, пополнить счет и история платеж. перевести средства интихоб мекунем. номерои кашилокмона ставид мекунем ва $5.50 интихоб мекунем. перевести интихоб мекунем. як бор дар ниҳоя проверка мекунем ва продолжить. ва заявки моро қабул кардан ва сум дар кашилоки ман гузашт. ман барои шумо нишон метиҳам ки сума дар ҳақиқат мегузаронанд ё не. бародаро ин якум бор нестае ки ман ин сайт пул мегирам. барои ҳамин ҳозир история платеж медароем ва чӣ хеле ки мебинед ман чанд борро аз ин сайт пул гирифтагӣ ҳастам. бе ягон хел отказ пула метиҳад ва метавонед шумоям сум кор кунед. як бори дига салом алейкум бародаро. айбан як рӯзам нагузашта суми ваъда кардагишона ба мо гузаронданд. чӣ хеле ки мебинед дар вебмани кашилоки мо $5.50 гузашт. хоб мебинем чӣ хеле ки мебинед дар ҷои сообщениш ай Globus Mobile омадагиай ва мебуроем аиҷа шота мебинем. чӣ хеле ки мебинем $6.11 ман чанд қадарам дар вебмани кашилокам шот доштам ва $5.50 дар кашилоки ман гузашт. общий счет $6.11. ва шумо низ метавонед дар ҳамин сайт пул кор кунед. ман силкаи видеоурокша мемонам дар таги видео ва дар комментария. дураен тамошо кунед ва сум кор кунед дар ҳамин сайт. боқӣ дар паноҳи худо бошед. дар видео ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед. хайр, то боздид.